یک لطیفه زنه камера мемохона полиция гиром мекунад. Девушка, 5 минут подождите, один будет. Буду духтара бин, девоно қишлоқиам, қа маймун борем, ба ҳам қа хидмона нито нигоҳ дорам. Ҳами гов қиёмат гусала чиқор мекунам? Ӯ гӯда кам намедониса мега гов қиёмат гусала мемаха. One латифа. Писарбача аз дарс меомад ки дастаи дастурхон падараш нишастагӣ хай кӯдак гурусна мегӯяд эй хонада ягон чинез хӯрем баъд падараш фарёд мекунад мега бача меҷашин аз куҷо омадӣ мега аз дарс мега имрӯз чӣ хондем мега расмкашӣ мега кани барор расми чӣ кашидӣ мега дадаҷон падарҷон ман расми мена аҳлу илаҳи худамона кашидам мега ман расми хоҳарчам ман даҷа расми ман дар паҳлуяш мана дар паҳлӯи мо шумо падарҷон омегад ҳамин дар паҳлӯи ман ҳамин сурати модарата накашидӣ мегад падарҷон охир сурати модарама кашам ошаҷӣ мешазад. замона пешравӣ ҳама вайбер телефон одноклассник имо ютуб тамом замона пешравӣ яке хорода хоб будем ки дар вайберам сабшени омад афандии тоҷикӣ як латифаи тоҷикӣ мебинем ки навиштагия ки очам мурд мазанакои қишлоқ болои сарам омадан гуфтам бачам гирена ки ина мо ба ҷои очад дилам пур шид отам мурд ҳама мусафедои қишлоқ болои сарам омадан гуфтам бачам гирена ки ина мо ба ҷои отад дилам пур шид 10 рӯз шид аз занам мурдай ягон духтари қишлоқ намеояд буга ки ина мо ба ҷои занад латифа. یک دختره که روز از یک تاجیک مهاجر با اصطلاح گستربکتر میپرسد پرسید یوی نیست کشت کتاری چست تاجیک به ساعتش نگاه میکند که 12:55 لیکن از بس که دانستن زبان روسی برایش کمی مشکلی میکشیده است و گفتن اون بیسپیتی چست دشواری میکشیده است میگوید که دیوشکا 5 минут подождите, один будет. Яр афанди аями дahani трезаи балконаш калаша мебро мега хештаворо ҳамсинфо ҳамсояҳо дига шумо мара ёфтан наметонен дига мара ҳамсоя ҳайрон мешаванд талхкаф мешаванд ки ин мардак чӣ кор кардани боша хича киштанин боша ба якташ мебро мега эй ҳамсоя тинҷия охи чӣ хел мотра ёфта намедонӣ мега ман логин парол одноклассник ҳама чира гум кардам. сета донишҷӯ аз ҳар минтақаҳои тоҷикистони маҳбубамон ба душанбе шаҳр меоянду донишҷӯ мешаванд. якташ аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, якташ аз хуҷанди бостонӣ, якташ як нафари дигараш аз шаҳри кӯлоб. ҳар се донишҷӯҳо хӯроки шомшона мехӯранд. як тарбузак доранд нав тарбуза куштанӣ мешаванд ки бародари кӯлобимон мега бародаро биёем тарбуза намехӯрем шавхо мерем касе хови свежи бибина хови зур ки бибина саҳар қати мехеза ховуша нақл мекуна тарбуза мекушанд мехӯра шикамаки сер даста мераванд мегӯянд хоб шавхо мераванд саҳар барвақт мехезанд якум бародари бадахшониро мепурсанд мегӯянд чӣ хоб дидӣ мега ҳо рости гапро гӯям мо аз бадахшон ба душанбе онҳо аз душанбе ба бадахшон мо дар паворот онҳо дар паворот мо сигнал онҳо ба дарё мо тамошо гуфтаранги кино нақл кардан мегиранд мегӯянд шуд навбат бародари хуҷандида мерасам мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ мега рости гапа гӯям ми як туфлак харидам туфлакам почка мисхонсосгӯ ҳоли бувома гуфтам қати бучам як туфлаки нав роид мекунам мегӯянд шуд навбат бародари кӯлоби монда мерасам мегӯянд ту чӣ хоб дидӣ мега рости гапа бугум ҳамеша хӯрафтум хом набур қисм ҳам тарбуза хӯрдум. یک مرد پگاهی بعد ریش گرفتن به زنش تعریف میکند که زنک همین هر پگاهی که ریش تراشم خودم 10 سال جوان احساس میکنم. زنش همون ریش شبانه پیش از خواب تراشی میموری